салом алейкум, хуш омадед ба канали ман дар ютуб. Ва баъдан имрӯз мавзӯи ман дар бораи мерос, ҳаққи мерос, ки ҳаққи мерос гирифтан дорад, ҳаққи мероси падару модар ё шавҳар ё фарзанд ё ҳоказо. Ва дар бораи пасоби аввақ шавад каме ҳам шарҳ медиҳам, ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳам. ҳаминро гуфтаниям ки мерос ки ҳақ дорад. вақти падару модар вафот кард, ҳамаи фарзандон баробар ҳақ доранд. чӣ мард чӣ зан ҳақ доранд, баробар ҳақ доранд. то 6 моҳа муҳлат аст. дар нотариуси ҷоизист ариза диҳед, муроҷиат кунед, ҳиссаҳои худро гиред. бигзор вай зану мард дар дигар ҷо зиндагониам кунанд, агар ҳисса талаб кунанд аз ҳамон падару модар, аз чизу чораи падару модар, онҳо ҳақ доранд. дар ислом гуфтанд падару модар вафот кард, чизи он таракат мешавад байни фарзандон. тарака дар дини дунявӣ, яъне мувофиқи қонун, дар асоси ариза дар нотариус ҳисса чизу чора мерос ҳама тақсим мешавад баробар ба фарзандони зан ва мард. фарқ надорад. аммо аксарияти инсонҳо мегӯянд бародарон моро дар хонаи падару модар намемонанд, зада лату кӯб карда пеш мекунанд. аксари он ки онҳо шавҳар накарданд, бевазан ҳастанд ё шавҳари онҳо вафот кардааст, ё онҳоро шавҳарашон зан гирифта бехонаву бедар монданд, дар кӯча монданд. ба хонаи падару модар меоянд, аммо аз дасти янгаҳо ва аз дасти бародарон рӯз надоранд. инро бояд фаромӯш накунед, занҳои муҳтарам ва мардҳои муҳтарам. баъзе мардҳо низ дар кӯча мондаанд бо сабаби чӣ? Бо сабабе ки онҳоро низ бародарҳо аз хонаи падару модар пеш карданд. на, ҳуқуқи худро донед. вақте падару модар вафот кард, шумо агар нафаҳмед, сарфам наравед, марҳамат ба юрист, адвокат муроҷиат кунед. масалан мо бар ин юристо қонунӣ ҳама тарафа ба шумо маслиҳат медиҳем дар бораи анамон мерос, ҳаққи мерос гирифтан, чӣ хел ҳақ мегиред, ба куҷо муроҷиат мекунед. ва баъдан зиёди занҳо мегӯянд ки як зан ба ман занг зад имрӯз, мегӯяд ки як духтари ягона дорам, шавҳар додам, дар русия зиндагонӣ дорад, дар асоси ипотека хона гирифтаанд. ман мега дар дигар шаҳр кор кардам, гуфтам ба худам як кулба харам, яъне зани танҳо аст, шаҳрванди русия аст ва аз тоҷикистон аст, тоҷик аст. аммо мегӯяд бародарам манро лату кӯб кард, ба тоҷикистон равон кард. гуфт меравӣ дар тоҷикистон падарро нигоҳубин мекунед. ман рафтам дар тоҷикистон падарро нигоҳубин кардам, падар вафот кард, аммо бародар рафта манро аз хонаи падар лату кӯб кард, пеш кард, судбозиам кардам, аммо яъне ки ба мақсад нарасид аз зан. ҳаминро ба ҳамин зан монанд бисёр занҳо ба ман муроҷиат мекунанд, яъне ҳуқуқи онҳо бисёр поймол шуда истодааст. занҳои муҳтарам, шумо инро бояд бидонед ки вақте ки шумо ҳиссаи шуморо аз хонаи падару модар надоданд, фақат ариза ба суд пешниҳод кунед. инро ба юрист, мо бар ин юристо, адвокатҳо муроҷиат кунед, ба шумо роҳи қонунишро мефаҳмонанд. ҳеҷ вақт сарсону саргардон нагардед. ғайр ин занҳои муроҷиат мекунанд ки шавҳарои онҳо вафот карданд, яъне дар ҳавли ҳамон хусуру хуштомад замин ҷудо карда доданд, шавҳари онҳо худаш хароҷот кард, замин дар замин хонау дар сохт. аммо мегӯяд ки имрӯз шавҳарам бо сабаби хай вафот кард, садама ё беморӣ, яъне хусуру хуштомад қайсинглҳо онҳоро аз хона пеш карда истоданд. бародарони шавҳар мегӯяд замини падари ман аст. бинед ки мусулмонгарӣ то чӣ дараҷа омадааст. вақте бародари вай вафот кард, фарзанди вай вафот кард, чӣ гуна фарзандони онҳоро дар кӯча мепартоянд, ба ҷои дастгирӣ кардан ёрдам кардан. барои ҳамин занҳои муҳтарам, вақте ки шумо ҳуқуқи худро намедонед, як роҳ доред. ва мо бар ин юристо, адвокатҳо дар тамоми давлатҳо ҳаст, чӣ тоҷикистон, чӣ русия, ҳама ҷо муроҷиат кунед. ҳамон юрист, адвокат пурра ҳамаи роҳи қонуниша ба шумо мефаҳмонад ва шумо ҳақ доред. ҳаққи худро поймол накунед. ҳуқуқи худро занҳо бояд бидонед. ҳам мардҳое ҳастанд ҳуқуқҳои онҳо поймол мешаванд, ҳам занҳо ҳастанд. саволҳо зиёд буданд, ҳам мардҳо ҳам занҳо. ҳамаатон ҳуқуқ доред ба мерос, ба ҳисса. баъди тақсим шудани масалан мероси падару модар, қонунан бояд ҳуҷҷат гиред, яъне свидетелство на шаҳодатномаи мерос гиред. инро бояд ҳамаатон донед. надонед, юрист, адвокат ба шумо мефаҳмонад. роҳи асосияш ба шумо юрист, адвокат мефаҳмонад. ҳазорҳо мурофиаи судӣ дар тоҷикистон иштирок кардам. ҳазорҳо анами баҳсҳои меросиро ман дидам. баҳсҳои зану шавҳар ҷудо мешаванд, моликият тақсим шудандам зиёд дидам. чунки занҳо ҳуқуқи худро намедонанд, сарсону саргардон мешаванд, хонаи падар мераванд, бо янгаҳо ҷангу ҷанҷол мекунанд, зиндагии янгаҳо вайрон мешавад. бинед ки оқибат бадбахтӣ зиёд меорад. вақте ки шавҳари ту меҳнат кард, хонаву дар кард, ту аз он хонаву дар ҳисса дорӣ, ҳақ дорӣ ҳамроҳи фарзандонат. шавҳаратам вафот кард, ту ҳақ доред. фақат ба юрист, адвокат муроҷиат кун, ба ту ҳамаша мефаҳмонанд. баъда зиёди занҳо ба ман муроҷиат мекунанд ки пасобиам мегиранд, пасобиёро хуштоманҳо гирифта тиловорӣ мехӯранду либосҳои қимат мехаранд, ба он фарзандони онҳо намедиҳанд. ин аз рӯи қонун гирем, ин умуман гуноҳ аст, ҳам дар ислом, ҳам дар ҳамин мана қонунҳои дунявӣ. хуштоманд биби ҳақ надорад ки яъне ки нони даҳани ҳамон набираҳои худшро гирад, тиловорӣ хараду либосҳои қимат харад, ба онҳо надиҳад. умуман ин хато аст.
яъне шумо ҳуқуқ доред шикоят кунед, ҳамон пулро дар дасти шумо ба картаи шумо занҳо мегузаронанд ё ки ба картаи шавҳаротон мегузаронанд. Баъдан инро бояд бидонед, занҳо агар шавҳари шумо нашакаш, алкаш, наркоман набошад, масалан шуморо масалан ҳама тарафа таъмин кунад, хуронад, пӯшонад, табобати фарзандон, коммуналка пул метиҳанд, пули газу свету об, ҳама инҳоро ба назар гиред. ҳамун фарзанди шумо зиндагонӣ мекунад, мехӯрад, мепӯшад, истифода мебарад аз ҳамон газу свету об. вақте ки ҳамон пособия дар картаи шавҳартам рафт, хароҷота шавҳартон кад, шумо занҳо набояд бо шавҳарро ҷангу ҷанҷол кунед ки ин пособия шавҳар аз масалан кӯдакҳои мана, бояд ман гирам, ман модар ҳастам. ту модар ҳастӣ, фарзандони ту қатъиян ҳамроҳи шавҳарат зиндагонӣ мекунӣ. хароҷот умумӣ аст, аммо бояд дар ҳамон дасти шавҳарам бестад боқӣ надорад. шавҳар хароҷот карда истодааст ку. барои ҳамин инро ба назар гиред.